салому алейкум ва раҳматуллоҳ. бародарои донишҷӯ, пеш аз оне ки дарси 13-ро сафт кунам ва пешкаши шумо кунам, дӯст доштам ки мавзӯи музоф ва музоф илай баён кунам, чунки дарси 13 алоқаи сахт дорад ба ҳамин масъала. мо гирифтем ки ҳарфҳои ҷар мин, ила, фи, ала, хусусияти онҳо пайдо кардани касра дар охири ҳар як исм аст. مثلا فی الحمامی فی المطبخی ایرا علاقه فهمیدیم، یعنی سبب شد حرف های جر برای کسره پیدا شدن در آخر هر یک اسم و در اینجا با یک سبب دیگه هسته، مثل مضاف الیه. وقتی که اسم کسره پیدا میکنه به واسطه حرف های جر، مثلا کتاب محمدین، کتابی محمد. کتاب در بگیم اعراب چی میگیم؟ مضاف هسته، محمد مضاف الیه. یعنی ما کتاب نسبت دادیم به سوی محمد، предмета ба сӯи одами зинда нисбат додем. Мешавад тарҷима бикунем ки музоф изофа Муҳаммад чӣ шид? Изофа шаванда, ё ки ба сӯи касе ки изофа шуд, ё ки нисбат ва нисбат шаванда. Китоб нисбат аст ва Муҳаммад нисбат шаванда. ҳар чизеро ки нисбат додем ба касе ё ки чизеро ба касе музоф илай мешавад ва худи музоф илай касра мегирад. мисли китабу Муҳаммадин, китаб музоф, Муҳаммадин музофун илай. ё ки инсона ба инсон нисбат метем, ибну Муҳаммадин, писари Муҳаммад, ибну Муҳаммадин, ё ки бинту Муҳаммадин, духтари Муҳаммад. бинту музоф шид, Муҳаммадин музоф илай шид. ва аҳамият бите ки худи музофам танвин намегирад, бо вуҷуде ки мисол китоб мо гуфтем ки агар ки бе алифлом боша мо чӣ мегем? Китабун. агар алифлом хуш кардем ал китабу мегем. бо вуҷуди ҳамин музоф дар инҷо бе алифлом, бе воситаи алифлом маърифа шидагиаст. дар инҷо мо эҳтиёҷ ба алифлом надорем, баром ки нодурустай дар вақти музоф илай, яъне вақти изофа кардан бигем ки ал китабу Муҳаммадин, нодурустай. ва инчунин танвинам дуруст нестай, гуфтан ки китабун Муҳаммадин, чунки танвин вазифаш номаълумия, номуайяния, як китобе. дар инҷа китоба мо аллакай нисбат додем, соҳибуш ҳастай, Муҳаммадай. бинобар аз накира, аз ҳайзи накирагӣ биромад, гуфтем китабу Муҳаммадин. ин аз баъзе қоидаҳои бигем осоне ки шумо бояд пеш аз гирифтани масъалаи музоф ва музоф илайҳ бояд бидонед. як бор дига чанд мисоли дига мезанем. китабу Муҳаммадин гуфтем, ибну Муҳаммадин мешавад ки предмета ба предмет изофа мекунем. мисол бабу сайярати, дари мошин, бабу алмасҷиди, дари масҷид, бабу албайти, дари хона. баб ҷеда музоф астай, البيت المسجد السيارة هر سه همینا مضاف الی. گمان میکنم که واضح بیان کردم. اگر یگان سوالی شود در تعلیق می نویسه. در امان خدا باشه. و السلام علیکم.